Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Don TJ. Айни замон дар назди гардиши Лучоб қарор дорем. Дар инҷо масҷиди нав ва роҳ ба сӯи Калинин. Дар ин тараф бошад ҷазира, донишгоҳи миллӣ, хобгоҳи донишгоҳи миллӣ ва дар инҷо маркази варзишӣ ва тобус. Хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Дар Лучоб аз раи калон аз масҷид то хоная 6 километр мебошад. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Дар инҷо мактаби 64, дар инҷо бошад масҷид. Рост меравем, боз дар назди хоная мактаб аст. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Дар инҷо конечкаи маршруткаи 47 ва рост меравем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. Дар онҷо боз конечкаи маршруткаи 47 ва худи ҳавлии фурӯшӣ. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ аз рӯи ҳуҷҷат 36.5 сотиқ замин мебошад, лекин дар асл зиёда аз 40 сотиқ замин аст дӯстони азиз. ҳавлӣ 4 та дарвоза дорад тамошобинони гиромӣ. Якум, дуюм дарвоза ва дар қафои ҳавлӣ боз 2 дарвозаи дигар дӯстони азиз. Дар онҷо боз 2 та оғилхонаи бениҳоят калон, боғи калон дорад, лаби дарё дӯстони азиз. Ва дар инҷо чӣ хеле ки мебинед 2 та бино. Ин якум бинои истиқоматӣ, бинои асосӣ мебошад. Дар ин бино дӯстони азиз 8 дар хона ҳаст. 5 дар хона дар якум ошшона, 3 дар хонаи дигар дар дуюм ошшона. Боз дар инҷо ошхона ва дар ин тараф дӯстони азиз як ҳуҷраи дигар. Ман ҳамин тараф агар ихе гирем 9 дар хона мешавад дӯстони гиромӣ. Ва ин бинои ёри расон дӯстони азиз, яъне бинои иловагӣ. Дар инҷо ҳоҷатхонаву ҳамом, кладовка ва боз 3 ҳуҷраи дигар. Дар умум дӯстони азиз 12 дар хона мешавад. Ҳамашон таъмир доранд дӯстони азиз. Ман ҳамин гуна ҳавлии зебо мебошад. Ҳамаи ҳуҷҷатҳояш ҳаст дӯстони азиз. Техпаспорт, қарор, сертификат, легализатсия. Дар наздикии хона ҳам мактаб, ҳам мағозаҳо ва дигар чизҳои дар кори ҷойгир ҳастанд дӯстони азиз. ҳуҷҷат 100% бо барқ ва об таъмин мебошад. набор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони гиромӣ. Ин бинои иловагиро омада аз пешӣ мебинед. ҳозир бошад, шурӯъ мекунем аз бинои асосӣ, баъд аз он мегузорем ба тарафи боғ, оғилхонаҳо ва лаби дарё. марҳамат дӯстони азиз, дарони бино. Дар инҷо чӣ хеле ки мебинед коридор, ҳоҷатхона ва ҳамом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, чорум ва панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. якум ҳуҷра ва дар инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. мана ҳамин ошхона мебошад. чӣ хеле ки мебинед дуюм ҳуҷра дари алоҳида дорад. ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо чорум ҳуҷра меҳмонхона мебошад. ва ин панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ, боз як меҳмонхонаи дигар дари алоҳида дорад. аз рӯи ҳисобон шашум ҳуҷра мебурем ба дуюм ошшона. дар дуюм ошшона чӣ хеле ки мебинед як холи калон, ҳафтум, ҳаштум ва нуҳум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин нуҳум ҳуҷраи истиқоматӣ.
ხუნა ჭხელик მიბნეთ ბალკონამ დურად. марҳамат дӯстони азиз, инҷо боғи ҳавлӣ мебошад. бениҳоят як боғи калон дорад, боғи зебо дӯстони азиз. ҳамаи дарахтҳо мевадиҳанда мебошанд. чӯлоби ангур дорад. дута оғилхонаи калон дӯстони азиз. мана ҳамин гуна зебогӣ мебошад. замини ҳавлӣ дар ҳақиқат бениҳоят калон аст дӯстони азиз. 40 сотиқ замин. фурсати бениҳоят хуб. дар инҷо дӯстони гиромӣ аллакай оғилхона ва ҳезумхона мебошад. ва ин якум оғилхонаи калон дӯстони азиз. 25 метр мебошад. ва ин қафои ҳавлӣ. мана ҳамин сеюм дарвоза ва боз чорум дарвоза. чӣ хеле ки гуфтем, ҳавлӣ 4 дарвоза дорад дӯстони азиз. ҳамаи мана ҳамин замин ҳам аз худи ҳавлӣ мебошад дӯстони гиромӣ. ва ин дарё дӯстони азиз. ҳавлӣ дар лаби дарё ҷойгир аст. бениҳоят минтақаи хуб, ҳавлии хуб аст дӯстони азиз. ин дуюм оғилхона. ҳозир дуюм оғилхонаро ба навор мегирем. баъд аз он лаби дарё меравем. ин дуюм оғилхона дӯстони азиз. марҳамат дӯстони азиз, сарҳади ҳавлӣ то мана ҳамин сетка мебошад дӯстони гиромӣ. то мана ҳамин сеткая сарҳади ҳавлӣ. 40 сотиқ замин, лаби дарё. дар инҷо дӯстони гиромӣ сауна, ҳоҷатхона бо ҳамон ва инҷо ҷои истироҳат, кондитсионерам ҳаст. ва дар инҷо боз як ҳуҷраи ёрирасон дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ бошад $180,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, хона ҳам фурӯшӣ мебошад ва ҳам иваз мешавад бо хона дар шаҳри Душанбе болои пул дода шавад. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, 40 сотиқ замин, 12 дар хона дар Лучоб ҷойгир аст. деҳаи Гулбоғ 1, ноҳияи Варзоб. мактаб, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир ҳастанд дӯстони азиз. лаби дарё, бениҳоят ҳавлии калон, ҳама дарахтҳои мевадиҳанда. марҳамат, аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барои кор, худо нигаҳбон.